ҳукми кор кардан дар сехи қаннодие ки торти солинавӣ ва шириниҳои арусӣ омода мекунад савол оё кор кардан дар сехи қаннодие ки торти солинавӣ ва шириниҳои арусӣ омода мекунад ҷоиз аст шояд ин кор маро мададгори гуноҳу таҷовуз гардонад алло таъоло донотар аст ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор тақсим кардани шириниву тӯҳфаҳо дар ҷашни арусӣ ва дигар маъракаҳои хурсандӣ ҳеҷбоке надорад ин чиз дар кишварҳои мусалмонон то ҳол машҳур аст ва касе онро ин кор накардааст аммо дар мавриди торти солинавӣ бошад кӯмак намудан дар омода кардан ё фурӯхтани он ҷоиз нест зеро ин амал кӯмак дар гуноҳу таҷовуз бар ҳисоб меравад чунки соли нав аз идҳои мусалмонон ба шумор намеравад аз ин рӯ ҷашн гирифтани он ва ҳамчунин кӯмак расонидан ба онҳое ки онро ҷашн мегиранд ҷоиз нест шайх ибни усаймин раҳимаҳулло гуфтааст табрик кардани кофирон дар иди кристмас ё дигар идҳои динияшон бо иттифоқи уламо ҳаром аст зеро табрик кардан дар ҳақиқат эътирофнамудани шаоиру маросими куфрии онон ва рози будан ба он аст гарчанде ки ӯ аз ин амали куфр хушнуд ҳам набошад аммо барои мусалмон ҳаром аст ки ба шаоиру маросими куфр розӣ бошад ё дигареро ба он табрик кунад ҳамчунин бар мусалмонон монандсохтани худ ба кофирон бо баргузории чунин ҷашнҳо ва ё тӯҳфа додан ба ҳамдигар ва ё тақсим кардани шириниву хӯрок ва ё истироҳат эърон кардани он рӯз аз кору фаъолият ба муносибати ин гуна маросимҳо ва ғайра ҳаром мебошад зеро пайомбар с л ла всаам фармуданд касе ки худро ба қавме монанд созад пас ӯ аз ҷумлаи онон аст ҳадис бо ривояти имом абу довуд поёни сухан бо ихтисор аз маҷмӯи фатово ва расоили ибни усаймин ҷилди с саҳифаи чпан چلیشش الله سبحانه و تعالی دانو ترست.